Бубинед, зан гул аст, мард бошад гулпарвар аст. Ҳар гоҳе гул хазон шуд, пас бидон ки сабабгораш гулпарвар аст. Бубин дӯстон, худоро шукраш ки ҳамиқа задему, китидему, чикидем, заҳмат кардем, меҳнат кардем, як бор лаҳзаҳои ширини ҳаётро надидем, ба мисли имрӯза порахӯрӣ. Бубинед мардум, ин дунё агар ҷои хуб барои зиндагӣ кардан медошт, номи қабристониашро ҳеҷ гоҳ оромгоҳ намегузошт. Бубинед, диле ки ба хотири Аллоҳ метапад, муҳтоҷ ба меҳрубонии касе нест, зеро ки дар қалби поки ӯ танҳо барои Аллоҳ ҷой асту халос. Сабр кунед, гиря кунед, нороҳат шавед, вале ба одаме ки арзиш надорад, ҳеҷ гоҳ дарди дил накунед. Ранги рӯи марду номардон якест, солҳо бояд бигардӣ то бифаҳмӣ мард кист. Медонед, ҳаёт мисли филм шудааст. Ҳушёр бош ки атрофат пур аз блогер шудааст. Çəkilin qazi gəlir, Allah razı gəlir. Yolunda qurban kəs ver, nəzir niyazi gəlir. İtirib əlin qolun ayaqlarını ancaq